дар Литва иҷозаи иқомати муваққатӣ доштанд. Информатсияи навахостем ба маълумоти шумо расонем, аз сарҳад гузаронида бурда метавонад. Не, мутаассифона намешавад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк гузорен, бо диққат то охирша гӯш кунед. нафарҳое ки границаи қазоқистон пересикат кардан мехоҳанд, рақамҳошон мебароя шумора границаи қазоқистон мегзаронанд, муроҷиат кунед. муҳоҷирати ғайриқонунӣ зиёд аст. Литва мехоҳад маркази раводид дар ҷумҳурии Тоҷикистонро маҳкам намояд. раёсати муҳоҷирати Литва пешниҳод кардааст, ки маркази хизматрасонии берунаи раводид дар ҷумҳурии Тоҷикистон баста шавад аз сабаби зиёд будани муҳоҷирати ғайриқонунӣ. дар ҳамин марказ шаҳрвандон метавонанд барои гирифтани иҷозаи кор ва иқомати муваққат дар Литва ариза диҳанд. раёсат тавсия додааст, ки ин марказ то тирамоҳ бояд ки баста шавад. ба иттилооти ин ниҳод то оғози моҳи июн тақрибан 6250 шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар Литва иҷозаи иқомати муваққатӣ доштанд. раиси раёсати муҳоҷирати Литва гуфтааст, ки баъди анҷоми муҳлати иқомати муваққат бисёре аз шаҳрвандон дар кишвар ғайриқонунӣ боқӣ мемонанд ва аз ин ҷиҳат ба хулосае омаданд, ки маркази хизматрасонии раводидро баста намоянд. ва гуфта мешавад, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон сафорати Литва вуҷуд надорад ва масъалаҳои дипломатӣ ва консулгарии марбут ба Литва тавассути сафорати ин кишвар дар Қазоқистон ҳал карда мешавад. шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои гирифтани виза ва иҷозаи иқомат ҳуҷҷатҳои худро тавассути маркази визаи мақсад дар шабакаҳои иҷтимоӣ бидан дархост мекунанд ва баъдан ба Қазоқистон мераванду корубори худшона ҳал мекунанд. атак дар худмон сафорат вуҷуд надорад ва ҳамон раёсате ки барои хизматрасонӣ кору фаъолият мекунад, Литва тасмим гирифт, ки он ҳам баста карда шавад то тирамоҳи анаҳамии соли 2025. информатсияи навахостем ба маълумоти шумо расонем. комментарияҳои шуморо мехонем ва саволотон ҷавоб мегардонем. шумо телеграм каналда обуна бишен. дар анаҳамии комментария ҳастаи телеграм закрипит кардагиед. аслиддин нависонда: салому алайкум, ман дар реестр ғалт дидам, мешава кушода? бале, мешава. шумо граница мегзарен, аз сари нав медороен ва ҳуҷҷатҳои худтона қонунӣ мекунен. дар ин ҳолат 100% мисол номи шумо аз он ҷо хат зада мешавад. азим нависонда: биги лайка бефаран накунхта. ҳамин лайки тиборин одам дар 100 сол мада дар кор нест ва ягон пулам намебиёрамада. як нафари дигар нависондае, ки салому алайкум, аз шумо як чизро мепурсам. як волидайн фарзандони ноболиғашро бе давернас дар аэропорт аз сарҳад гузаронида бурда метавонад? Не, мутаассифона намешавад. давернас ҳатмӣ мебошад. як нафари дигар нависонда: баъди хатми синфи 11 чӣ хел 2 сол мехонӣ коллеҷ, диплом мета. ин қарора, ин қонуна, ира мо аз пеши худмон гап намезанем. мақсад ки баррасӣ шидагиай, ҳамин хел таҳлил шидагиай ва ҳамин хел ворид шидагиай. сайфуддинов нависонда: ассалому алайкум, ҳамин трудовой договора ягон хел дар учёт мемонанд вақте ки официально кор мекунанд. трудовой договора бо патенти хитон шумо дар учёти МВД Русия мемонед ва қайд мегирен, ки шумо дар ҳақиқатан дар фалон ҷо кор мекунед ва ҳамин ҳуҷҷатҳоро доред. меҳроҷ нависонда: ассалому алайкум бародар, дар бораи авф чӣ хабар ҳастад? дар бораи авф ҳозирашра мутаассифона ягон хабар нестад. як нафари дигар нависонда: бародар, ман баъди синфи 11 коллеҷа якум солша хатм кардам. бояд 3 сол хонам. ягон дигаргунӣ шудааст. шумо 3 сол мехонед. аз ин ҷабҳа касе ки дохил мешавад, мисол баъди синфи 11, баъдан ана ҳамода ин тағйироту иловаҳо мақсад тааллуқ дорад. бахтиёр нависонда: салом акаи Сорбон, ман августи соли гузашта Москва омада будам. бе регистратсия патент дорам. пур намесупоридам. граница равам боз даромадан метонам. граница даромадану надромадантон мо бисёр вақтҳо мегӯем, ки аз ҳамон одамои вобастае, ки шуморо граница мебаранд. мисол таксиёро дар назар дорем. баъзе ҳолатҳое ҳастанд, ки намемонанд даромада ва ҳамон шофёро аз уҳдаи ҳамин кор мебароянд ва шуморо мегзаронанд. мақсади гап шофёрои боварино қатибрен мегзарен. далер нависонда: салом ака, 13 сентябрда ман 27 медаром. призофи тирамоҳӣ маро мебаранд хизмат.
не шумо аллакай аз даъват ба хизмат озод мешен. зокиров нависонда: бародар илтимос, ҳами 1 сол контракт кор кардем, 10 рӯз мондани документҳо монданда омадем тоҷикистон. ҳами хеле меган 1 сол кор кардӣ, баъди 3 моҳ рафтан метонӣ. ҳами гап асос дора? илтимос ҷавоб де бародар. контракт дар куҷо кор кардем шумо ва чӣ кор кардем? савол менависем бародари азиз, савола пурратар бинависен ва баъд ҷавоби аниқу дақиқа шумоram дастрас бикунен аз мо. мақсуд нависондай: салом акаи сорубон, мегӯянд дигар Россия рафтан бе QR-код намемонанд. рост аст ё не? дар бораи рӯайдӣ мо видео қариб 2-3 кардем. видеои гузаштаро тамошо кунед ва информатсияҳои пурраву информатсияҳои нав дар ҳамин борара дастрас мекунед. зинда ва сарбаланд бошен, саволотона бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.